Бародарони қандам, бародарони тиллоӣ. Алҳамдулиллоҳ, соз, тинҷ, нағз. Шукри Парвардигор, дар ҷои кор ҳамроҳи бемор. Чӣ ҳол доред? Куя ҳаҷара ҳуҷур кунед, куя чақчақ сделаем. Аллоҳ баракатон тия дар касбу кортун. Парвардигор дар ник молу ҷонту баракат тия, Парвардигор дарда набинед. Алҳамдулиллоҳ, хуб, тинҷ, шумо сӯзе, тинҷе? Аллоҳ баракат тия. Ку бача, бача ку, биёй, бача. Салому алейкум, додарҷон, сози, хуб? Алҳамдулиллоҳ, хуб ҳастед, тинҷе? Коротон хубанд? Алҳамдулиллоҳ, хубем, тинҷем. Нав дар ҳамин ҷои кор дуромадем. Имрӯз се буд, борун беруново. Алейкум салом ва раҳматуллоҳ. Хеле бачаҳо, куя ҳаҷара ҳуҷур кунед, лайк шапак пай шапак кунем, лайка бигирем, бизанед. Алҳамдулиллоҳ, шукр дар ҳама. Бобо, билет айгиҷо харем? Билет ҳамуҷа ҳастан, авиакассо ҳаст ко. Як савол темла ба зоҳир гӯш мекунам. Мошин ҳай фурӯшба мошин ҳо, ҳамин Инстаграми ман бидорӣ, ҳар рӯз, ҳар рӯз ман як мошин мепартом. Дар Ютуб намепартом, барои ки ҳамун музикаҳошо авторский мешавам. Агарам бе музикааш кунем, то шуморам бибинед. Нигаҳ ки, бачаҳо, инам тамана тамошо карда истода ку, инамҷа дар рӯям экран ду бор ба чилик тона бизанӣ, зур суна бия, ки ҳози туҳфа пуҳфаву подарка мадарка сар мешавад, бо наге ки хабар накард. Дар мӯи сарат хашм бирав, а бачаи тари нагӯ, айбе, Абдулло. Дар ҷои ки он кас надруд, дар ҷои ки ки дар он дар чой поч шуд, ҷои кокун. Алҳамдулиллаҳ. Ай, ҳамо акай мо чӣ шуд? Соха, саломатай, ака. Ҳамо акай мо чӣ? Акай шумо ке, Зоҳир бародар? Зинда бошӣ, ака, саломат бошӣ, бародар. Алло баракати дар мол ҷонту баракати. Бигини, пушта тоза кӯча. Салому алейкум. Алҳамдулилло, хуб аст, инҷа коротон хубам, ба ҷури назе. Ҳоҷи, салому алейкум. Ҳиҷома чанд шид? Куҷода? Метро Люблино, Краснодарск, 66, корпус 2. Фитобочка, душ, массаж, банка манка машайхам 2500. Салому алейкум, алейкум салом, салому алейкум ба ҳама. Салому алейкум, сози, хубед? Алҳамдулилло, хуб ҳастед, тенҷе? Лайкҳоро бизанед, эй народ. Ака, ҳамо масҷид тараф чӣ тарафдорӣ кардӣ? Беҳтарин инсони, ака, саломат бошӣ. Масҷида бе. Салому алейкум, гармӣ ҷӯшон ай Тоҷикистон. Саломи гарму ҷӯшон. Алейкум салом, алейкум салом ва раҳматуллоҳ. Ҳоҷи, тенҷи? Ҳо, тенҷи бо нотенҷи, бародар. Ама нотенҷи шиба медорам, қатиту ами зора ҷиги менака бордун. Ҳоҷи Коля чӣ шид? Ҳоҷи Коляра намедонам, бародари азиз, ҳоҷи Коляра ҳозир намедонам. Магазинтон дар куҷо? Метро Люблино, Краснодарск, 66, корпус 2. Дандон часпонд? Ҳо, табрик намекунӣ? Дандон тамом дига, бобоҷони, бедандоне, кал не. Салому алейкум, номерота навис, чахчах кунем. Дар эфирм, бародарҷон, ҳозир бугум, занг мезанем. Агарам чикор кунем, манам як визиткам ти. Салом алейкум. Номерот не. Ҳоҷи Коля тоҷика. Фаҳмидем охи. Добрый вечер всем, добрый вечер. Чӣ ба ғамгин метовӣ? Барое ки дар пешам як бемор аст. Коля зиндаай, намедонам, Коля зиндаай, мурдаи, Парвардигор нигаҳ дорад. Красавчик шидаку, иншаалло, оҳиста оҳиста хушрӯ мешем. Ина номрои телефон. Қасам биё шумо гапо назанам худ қарздор айшавма. Магазин а метро дур аст? Не, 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 3 минута, 3 минута. Қатъи ҳами апа шидаги. Апаҷон, камтар ибарта шинед, камтар ибарта шинед. Саломат бошед. Қатъи ҳами апа шидагием, бачаҳо. Бобоҷон, неки дар ҳақиқат мӯй биромада. Бале, мӯи сар биромад, тамом, бобоҷон. Меган ту ох бовар. Колера чӣ? Колера нигаҳбонш Алло бош. Это мама. Нет, это не мама. Ну, мама считается для всех мусульман, иншаллах. А. Алло. Да, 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 бародар. Бародари азиз, ассалому алейкум, ака 100 нафар шуде. Биё, ака Ҳасанҷон. Биё, салому алейкум. Хуб аст. Хуб ҳастед, тенҷе, бародаро? Аллоҳ баракатон тия. Бале, бале, ами апаҷон, акаҷон, чӣ шумо наздик тенҷе. Ин модар эфирш карда будем, видео карда будем, муроҷиат карда будем. Ҳоло баъд дар уҷа менависӣ. Оз дар уҷа плюс плюс бинавис, дар эфири ман плюс плюс бинавис. Просто плюс плюс бинавис. Дар эфири мо будро просто плюс плюс кун. Всем удачи, хорошо. Акай бобоҷон, гап надорам. Ҳамин модарро овардем, бародаро, то кӯмак кунем. Ҳамин модарро овардем, то кӯмак кунем. Мо дар ин модар ростиш суми калон дар корай. 2 миллион зиёдтар бояд ки Ҳиндустонш барем. Мо видеош карда будем дар Инстаграм, Ютуб, просмотр хуб общий дар 6 моҳ ё 5 моҳ, хато накунам, 600 000 ҷамъ шид, дигар нашид. Ба ҳам хотир ҳамин модарро гуфтем, биё, хай, иншоаллоҳ, ҳамҷа мардум ҳастанд, кӯмак мекунанд. Бачо, и Ҷаҳонгир хтиё? Ҷун. Надо срочно видео шлют. Тамом, дӯстам, ба ҳазор. Ки бра кати бра ки абти гилосу клубник ё майли, ҷун. Тамом, дӯстам. Брам чӣ биё. Тамом. Ба ҳазор. Ина ҳамроҳи бобои ина Шералӣ. Бо наги бобо Шералӣ, ина бутош каси, ина бобои Лангари. Ҳама ҳами ҷа ина. Добрый вечер, ребята. Ҳама ҳамиҷа ҷамъ гир шудем, то ҳамин модарро дастгирӣ кунем. Модар дар корхонаи ман, агар кадме имкона дошта боша, ай пеш биё, суҳбат кунем. Мо бояд мошина кимска барам. Аллоҳ баракатон тия. Я ягон кас агар ки битуна кӯмак куна. Ана ки, бачаҷун? Эй, чӣ кун, бача? Хуб. Ма подписчики. Не, ма подписчики. Акай бобоҷон, лаба. Отдельно, отдельно видео. Ки Ҳар ҷун? кадом отдельно, отдельно до сайт. Мо дар сайт ма отдельно. Баба, Аллоҳ баракат. О, мо ақаллан ҳам қай кунем ки ҳозир биё, ҷун, биё. Манам телефон та бити, бачаҷон. О, бачаҳо, хоҳиш мекунам, ҳамҷа бисёре аз барои Худо ҳамин рӯи экран ҳамин мана тамошо кардаисте, дар рӯи экран ду бор ба ҳамин телефонам та бизани, ба дасту Ютуби мон гуфтам бидроко. Нав подключать там дальше. Wi-Fi. Лабай, лабай, бародаро, Аллоҳ баракатон тия. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Аллоҳ баракатон тия, Аллоҳ баракатон тия. Чанда номрои телефон? Карта, карта дошт? О, о. Эй, ма уҷа райка медонам, ту хел намедониш. Ҳами 27 ҳамин? О, ну Сбербанк. Че фамилияш? Давлатова, дом Зоид. Дом Зоидовна, де. Ҳо. Алейкум салом. Бачо, бия. Касе душном мекунад, душном куна, касе ҳақорат мекуна, ҳақорат куна, ам қабудуна, ки қиёмат қариб, худаш ҷавоб метиҳад. Мо ҳар чӣ мекунем, ба хотири Худо мекунем, ба хотири қиёмат мекунем, ба хотири модаро мекунем. Ҳамин модари беморе, ки дар ҳамин ҷа ҳастай, модарҷон, худтон як бор гап занем. Хейр, салому алейкум. Ки чӣ, аз гиҷои, чӣ дард дорӣ, чӣ мушкилӣ дорам, як бора бигӯ, баъд ман худам гап мезанам дарше. Салом алейкум, бачаҳо. Ай Муминободум, ай ноҳияи Муминобод. 1,5 соле, ки ба ин беморӣ гирифторум. Зиёдаи 15 больницада хоб кардам. Во ҷарроҳӣ гуфтан, дига маблағам нарасид. Маҷбур шудам, бо ба пеши бобоҷон омадам, ки бачам кӯмакам ки, ба ёрии Худованд, ба ёрии шумо. Салом, биё, бидро, биё, дӯстам. Не, иҷа, иҷа холӣ намеша, иҷа. Ба ҳазур биё, дранги бидро ба ҳазур. Бидро, бидро. Вообще дарам бирор, бидро дарон. Ки Муҳаммад? Ки да иҷа? Биё, бачаро бугу, бидро. Биё, бугу, бачаро қабул кунам. Бидре. Хуб аст, акаҷон, хуш омадӣ, биё. Бародари азиз, шуниде, модар аз шаҳри Муминобод, 1,5 сол касалӣ чид, касалӣ аст, яъне ки ростиш вазъияти бемориш хеле вазмин аст. Сурату дамин аст. Яъне хеле авҳолаш безеб. Мо ҷамъгир карда будем, як чанд моҳ пеш буд, модар? 3 моҳ, 4 моҳ пеш. Ина чиёи модар ҳастанд, ки ҳама я нишон дода намешавад, ку 600 000 ҷамъ шид. Бечорам, чӣ қадаре суме ки дошт, ама ҷавоб телефону мардума. Ба он хотир илтимос, инами карташ дар поёна. Кадом қишлоқи Муминобод, апаҷон, гап пурсидестен бачаи Муминобод? Ай Муминобод, ай шаҳри Кулчишма, чи, ай қишлоқ Кулч, ай қишлоқи Кулчишма, ай модар. 1,5 сол шиди, дард ҳичи ҳуем намекунад, приступ мегирам, ҳам доруҳои наркотик камтар ором мешавад. Се бор ҷарроҳим кардам. Бочун Сбербанка. Аввал ай Худованд миннатдорам, ба пеши Худованд сари таъзим мекунам. Дуюм, ба и бобоҷону ба ҳамаи шумое, ки кӯмак мекунем, пештон сари таъзим фуруд меорам. Худованд баракатон бутад. Миннатдорам, ай кадоме ки барои ман як сумай, ним сумай кӯмак мекунед. Худованд дастгири қиёматтон шавад. Ба пеши Худои бузург, ба пеши ҳамаи шумое, ки дарди маро мефаҳмед, сари таъзим фуруд мекунам. Бачаҳо, илтимос, хоҳиш мекунам, ҳамин Сбербанк шуда, ҳаминҷа модераторо бошанд, ҳамин навиштан бигиранд, ақаллан ягон сума ҷамъ кунем. Мо ба он бачаҳои Ҳиндустон як, яъне ман бибинем, ки ман умеда бурда будам, худтон ёдат бошад, рӯбор писидагӣ буданд ҳамунҷо. Аввалш Парвардигор дар 1 миллион чанд мо ҳама асос кардем. Ин модар ҳолаш вазминтар аст. Мо ақаллан гуфтем, як 500-600 ҳазор ҷамъ кунем, ки ба аму Ҳиндустона бираса. Хай, бо иншоалло, Худованд худаш подшоҳ аст, ҳам ҳамун қарам нашидааста. Ҳамин картаи модар аз 100 рубл чӣ қадарем. Ба ҳамон хотир, бародарам, телефонатона қатиту бигирем, эфир даем, ягон кас мана халал нарасона. Бачаҷон, бачаҳо дар ин штагиам, қабул кун. Бачаҳо, илтимос, хоҳиш мекунам. Ози кадме сум парфтай? Ина, барод, як кадме уже 500 рубл партофтааст. Чи, Темур ва Файздин 100 рубл. Общий да картаи модар 5900 ай, бигем да. Ба ҳам хотир хоҳиш мекунам, бетараф набестед. Ман аз аввалш Парвардигор ва аз замин, бигем, одамои шароитдор, тиҷораткорои Садовод, Люблино, Фудсити, Южный ворота ва кадмеш ки бизнес доранд, дар магазино доранд, илтимос, ҳамин навора ёки эфира паҳн кунед. Хоҳиш мекунам, дар ҷои ман ҳамин модар, Худованд шоҳидаи мо, ба хотири модар биданаш, ба хотири беморӣ дар ҳаминҷа нигаҳ дорам. Биё, кӯмак кунед, хоҳиш мекунам. Худованд иншоаллоҳ бармегардонад. Илтимос, бетараф набесе, бародарои азиз. Як бисмилло гуфтем худмо ки я бисмилло. Бачаҷон, ҳами код тавои ки мана код ҳар замон ғам натия. Не, хеле як код аст. Фаҳмо. Бачаҳо, бетараф набеста, илтимос, хоҳиш мекунам ҳамата. Я бисмилло. Мо, алҳамдулилло, шаве шид 600 ҳазорам, шаве шид 1 миллионам ҷамъгирӣ кардем. Ба он хотир, бародаро, бетараф наместем, хоҳиш мекунам. Ина картара ҳамҷа ки ҳамҷа МС плюс а навиштаги, ҳам картара навиштан бигири, бобоҷон 88 лабай, гӯш мекунам шуморо. Як бисмилло бигӯй, бародаро азиз, бетараф набесте. Як ҳаҷара ҳуҷур кунем, ҷамъгир кунем, кори модарра бид кунем. Ба хотири Худо илтимос мекунам аз ҳар як қадамта, бетараф набесте. Худованд ин дардора ҳеҷ каса нишон надиҳад. Ба Худо, ман эфир барои ҳамин сбор кардан, ҳамин чизо хеле зурм меяд, ки баъд ҳамин эфирро кунам. Лангарию Шералӣ ҳам ҷа будан, ҳозир бурмадан, иншоалло ҳозир меоянд. Мо ҳам эфир хатияби ҳамин шаб 100 000 ҷамъ кунем, 100 000 ҷамъ кунем. Яъне ки мо ози ҳаракат дорам, ки ҳам раҳпулиша ҷамъ кунам, ба Ҳиндустон роиш кунам. Авҷа акай Маҳмуд меган, профессори калон аст, вай қабулш кунад, бара биспоранаш. Ҳоҷи, чӣ гап боша? Модаре ҳаста ай шаҳри Тоҷикистон, хак Тоҷикистон бигем, ай тарафи Муминобод. Авҳолш бад, бигем, чӣ бемор аст модар? Як бор гап занем, худам якум ростӣ. Бемории рӯда бо се чортай дига. Чия нафтам, касалиёша бугӯ. Сахарный диабетай. Хуб. Костный туберкулёзай. Хуб. И рӯда касала. Ромиҷон. Чандтай дига дар рӯдаҳои бо селезёнка. Ба ҳамон хотир, бародаро, модар ҳамиҷа аст. Ба Худо, манам ҳаракат мекунем, ягон сум ҷамъш кунем. Салому алайкум. Ай ҳама дарди вазмин дар шикама. Хуб, аксои ҳамн рӯдоам сахт мепӯшем, модар. Мо ҳамн умед ҳамича буд, бурдем, ҳам рӯда полный дарам писидаги, ҳама бридан ай ду тараф. Охи, ҳам дарам вай ай дарам мехӯраш. Бачаҳо, бетараф набесте, а? Салому алайкум. Хуб, я бисмилло, я ҳаракат кунед, дӯстони. Алҳамдулилло, ина бачаҳо ҳами ҳар як суми шуморо ман ҳамҷа отчёт меспорам, мегӯм, ина сумту гузашт, алҳамдулилло, гузашта шигар. Уже, алҳамдулилло, бигем, 2000-ам уже гузашт. Барои 100 рубл, 100 рубл, 100 рубл, 300-та. Ам хеле омадаст, алҳамдулилло. Худованд карим шифоти, саломат бошӣ. Рустам бародар. 100, 200, 300, 400. Дута 500 сума. 1400, 1500, уже 1500 рубл гузашта. Дар поён закрепить ай. Ҳамин бо ҳамин номра навиштам гире, бачаҳое, бачаҳо, хоҳиш мекунам. Нигоҳ кунед, ҳами ютуб мана тамошо карда истодаам, хел ҳами телефонҳое ки мана дидасе, ягон кор накунед, дар рӯи ҳамаи ду бор ба чилик ту бизанед, ки ҳами лайк шава. Ақаллан шумо кадме кӯмак карде, бо одамои наомедурмадагӣ кӯмак кунанд. Ба хотири худо, бачаҳо, я ҳаракат кунед. Алло, баракатум тена, 200 рубл богузарондан. Карта, картаи модар худшай, дар ҳамин пеш худшам ҷа аст. И касе баъд менависа, аҳамиятш нате. И хейтеро ман дар ҳамин ҳолатҳое, агар кадмет қати ман эфиро дар сум ҷамъ карда боше, и хейтеро аввал меган, баъд ахиру ман ҷамъ мекунам, баъд иншоалло фус мешавам. Ба он хотир, акаҷон, раҳпули чанд аст? Ман раҳпули чи нафаҳмидам. Ассалому, акаҷон, биё, бародар, хуб ҳасти, акаҷон? Ҳамиҷо дай, ҳамиҷо ромиш ки Қори Аҳмад акҷо ай? Беҳрӯз кани? Беҳрӯз эҷабши мардума ҷавоб тия, шумо уҷа кор кунем, мана халал насун, бачаҷон. О, занг бизан, акаҷон, шумо шинедам, ҷоз меяд. Чӣ гапе, ҳоҷӣ? Салому алайкум. Ҳамин модар аз тарафи Тоҷикистон омадааст. Рӯдаҳо писидагӣ, касалиш вазмин. Бояд ҳамин модара сум ҷамъ кунем. Аллоҳ баракатон тия. Ин ҳамҷа ман ҳозир аялав мехонам, ки чанд қад сум ҷамъ кунад. Телефонта дур кун, мардума ҷавоб ди, ки мана халал ҳастам, бачаҳо, ин дафъа хафат мекунам. Ина нигаҳ кунед, бачаҳо. Усбисайрос тешил. Инаҳа. Баҳодур 100 рубл, Комрон 150 рубл, Баҳром 100 рубл, Рустам 200 рубл, Ҳикматулло 100 рубл, Саидбек 100 рубл, Ёқубҷон 100 рубл, Садриддин 100 рубл, Бобоҷон 500 рубл, Темур 500 рубл, Файздин 100 рубл. Хулоса, ки ҷамъоҷам ин, алҳамдулиллоҳ, 7000, иҷа 4000-ш ба филмаи худат буд, 5000, 2400 ҷамъ шудагиай. Ҳоли ҳам 7000-ш кунем, ки ҳисоба гум накунем, баъд ахиру минусш мекунем. Ба ҳамон хотир, бародаро, илтимос, суми шумо ба ҳамин модара ҷамъ шудааст, модар дар пеш мо. Алҳамдулиллаҳ, раҳмати худо, Рустам бародар. Илтимос, бачаҳо, нигаҳ кунед, ҳаминҷа 400 нафар шудагӣ, ҳаминҷа эфири ман рафта истодай. Туғрӣ, хоҳиш мекунам, нигаҳ кунед, эфири ман рафта истодай, чтобы ман шуморо бифаҳмам, шумо мана бифаҳмед. Ин ҳами эфирие ки мана дида истем ҳозир. Ман гуфтам, дар хона бигзаронам, VPN кор накард. Инам эфира дида, ина ман рафта истодам, инаҳа, ина дар рӯи ҳамин телефон, инам дар рӯи телефон, бародаро, ина ду бор мезанӣ, ина дидӣ, ина дидӣ, инам хел ду бор мезанӣ, халос, лайк мешавад. Лайки шид, одам бисёр меояд, одамои нав меоянд. Хуб, ҷони ширин. Зоҳиршоҳ, парвардигор, дарди ҳамин модарра дар ту бибинам. Бадбахт, ман қатъи модар чӣ папала мекунам? Аллоҳ лаънатат кунад, бади нашид. Бачаҳо, маҷбур накунӣ гапи сахту бугум. Бадбахт, мо иҷохид, Аллоҳ ҳидоятон кунед. Чӣ қадар бад ҳастанд. Баъд асаби одам бираса. Чиай ранги мегӯ, кирм дорӣ. Номерошам мемондем, номерошона дар поён закрепить ку. Аҳмад Аҳмадӣ навиштаги: 901 280 76 27. Бале, Гуландома, ба номи Гуландома. Бале, карта ба номи Гуландома. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Алайкум нав дуромадам эфир. Чӣ шудааст ин модара? Ин модари азиз аз худи Тоҷикистон, аз тарафи Муминобод, рӯдаҳо дарна писидагӣ, ҷазирабод шидагиянд, сиёҳ шудагиан. Гарчанде модар дар пеш ма. Ҳамин модара бояд мо сум ҷамъ кунем. Суҳбат кардагем, бояд роиш кунем, то ҳамаи модара ҷарроҳӣ кунанд. Ҷарроҳиш 2 миллиону чанд қадар меистад. Мо як 4 моҳ, 5 моҳ пеш видеош карда будем. Мутаассифона, меган, ҳами камбағала дару шутер саг газида. Ҳамин қадар видеоҳо сум ҷамъ мешинад, дар ҳамин модар 600 000 ҷамъ шид. Дар ҳамин расходе ки раҳпулои бечора Исус халос карданд. Ба ҳамон хотир ози бо аз Худову аз шумо хоҳиш мекунем, ки ҳамин сума ҷамъ кардан дар кор, бародаро. Хуб, Бурҳониддин, саломат бошӣ. Алло баракатон тия, бародаро. Як мепартоед, 100 мепартоед. Файздин 300 рубл, Салмон 500 рубл. Алҳамдулилло, инам хел гузаштаест, бачаҳо. Сумотона инҷа иншолло бо баътарак бо нумотона мехонам. Нав хонда будам. Мо конкурс нагузарондаистем, ки бигем парто. Ман дина я бачаак буд, ака, номша нагирам, дар ҳамин чумчи ТВ ку беха ТВ чай 90 000 партофтай, 90 000 партофтай. Мегум, чӯй сума пари? Гуфта, ки сума парто, айта бой хеле мекунам. Хулоса, ки конкурсбозо кор надорам. Барои корои ғарж мепарто, барои ягон корои савоб мегӯй, баъд сар мешава нолидан. Саломат бошӣ, Худованд хайртон тия, бародаро. Я бисмиллаҳ кунед, бачаҳо, я ҳаҷара ҳузур кунед ку. Ака Борон, дар Россия намешавад лечение ҳеҷ? Ҳиндустон, Россия пешрафтаи ку, ҷавоб медодин, ака, илтимос. Абдуллоҳ, Россия пешрафта аст, аммо чизе ки лично ман худам дар Ҳиндустон дидам, чизе ки ӯ ҳиндиё мефаҳманд, яъне ки ҳамаша куне, баъзе больницаҳое ки хуб доранд, дар сатҳи олӣ аст ва аввалаш Парвардигор дар ин гарантӣ додиянд. Аммо иҷа ҳеҷ ка гарантӣ, мутаассифона, наметиҳад, бародари азизи, ягон кас. Маҳмад Ёқуб 100 рубл, Ҳамза 500 рубл, Нафисахон 300 рубл, Қаҳрамон 200 рубл, Исматулло 200 рубл, Темур 200 рубл, Файзалӣ 200 рубл, Файзалӣ ҳе 300 рубл, Салмон Муминович 500 рубл. Алҳамдулилло, сум гузаштаеста, иншаалло. Сбербанк, бале. Модарҷон, як бор гап зан, ғам метима. Я одамо просто нав дуромада истодиян, кия, чия. Як бор гап бигӯ: ман фалонӣ, ки истаро, чи касал, ҳамаша гап за, модар. Ин модар, бародаро, рост шишта наметавонад, дард ҷиқидагӣ шай. Ҳатто мо кетанол кофта истем, наёфтемаш. Чӣ мегӯянд, трамадол, трамадол наёфта истодем, мутаассифона, больницаҳо надода истем. Инҷа ба назначение врач қавру бало медодай. Ин модар ҳозир аз шаҳри Расо омада, чи Воронеж, айсни Воронеж омадага ҳамиҷа. Хуб, гап зан, модар. Ами аз бачаҳои нав дуромадаям, ман киям, аз киҷоам, чӣ касал аст, камтар суҳбат кунед. Ай Муминободам, бача. Не, не, Муминобод нагӯ, аз ҳамиҷа чӣ касал аст, барои чӣ аст? Чанд диагноз мондану асосӣ ами дарди вазмин дар шикамай. Приступ мегирам, ба ҳамун уколои наркотический камтар ором мешавад. Ами рӯдома сия шидам, пусида. Дарди вазмин мегирад. Бачаҳо, ақаллан кадмед ки сум партофте, кадмед ки мақсад имконияти сумпартоӣ надоред, дар ақаллан Сбербанкото надоред ё маош надоред, ҳами лайк бепулай. Дар рӯи телефони мана нигаҳ дорем, чӣ хел лайка мезанед? Дар рӯи телефони экране ки ҳозир нигаҳ дорем, ду бор бизанед, лайк мешавад, то бачаҳои нав бидроянд. Салому алайкум, шави ака, Парвардигор нигаҳбон боша. Барои хизматот модари дида моҳидонам. Саломат бошед, алло. Салому алайкум, ака, номерои телефон, карта. Уна дар поён навиштагия: 901 280 76 27. Гулинор мебурад, Гуландо мебурояд ҳамҷа. Аллоҳ шифо битиҳад, саломат бошед. Алло, бачаҳо, як мепартоед, 10 мепартоед, хоҳиш мекунам, дастгирӣ кунед ба хотири Худо. Аммо як фикр кам, як рӯз ошай қуртовай нахӯрдӣ, дар иҷа хайраш карда, иншалло. И ваъдаи Аллоҳ аст, аз тарафи га бо меоя, иншалло. Маҳаммад Жалил 300 рубл, Қадрдин 500 рубл, Нусратулло 200 рубл, Маҳаммадшоҳ 400 рубл, Матлуба 500 рубл, Ҷалолиддин 300 рубл. Як чиз бор кун. Аммо шкафокро бин, не, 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 гӯш кун. Ин шкафокбори одеялоан, я одеялш бор кун. Идгарише чун. Бачаҳо, я бисмилло, я ҳаракат як кунед, алҳамдулилло. Ина 12 000 ҷамъ шид, бачаҳо. Я ҳаракат кунем, ақаллан ҳамин шаб 100 000 ҷамъ кунем. Агар мо чор шав, панҷ шав эфир кунем, 100 ҳазориш ҷамъ кунем, бародаро, яъне дурусттараш ки ҳамин 400 500 ҳазор шава, хе раҳпулӣ шава, ки мо роиш кунем ба Ҳиндустона бирава. Уҷа ақаллан ҳам ховш навбурад, мега биёям хе бибиранаш, баъд иншоалло даракша меоем, ҳаракат мекунем, бо ҷанг навор мекунем, мепартоем. Акоз ба я эфир тоқат неву ҳаракат кунем, модара ба я роӣ кунем, бародаро, ба хотири Худо, я ҳаракат кунем, бисмилла. Ҳама мусалмонем, алҳамдулилло. Чӣ гапе нав дуромадам. Хишник бародар, модар касали вазмин аст. Овардам дар ҳамҷа шундамаш, айми шумо аввалш аз Парвардигор аз шумо сум талбида истодам, ки ҳамин модарро ҷамъгир кунем, роҳӣ кунем. Акаҷон, 300 рубл партум, розӣ ҳастем. Парвардигор яки шумо касе муҳим нестай. 300 мепартои, 1000 мепартои, миллион мепартои, Аллоҳ баракатон тия, бародаро. Ин ҳамин ман аяла хонда истодам дӯстои шуморо. Ин ҳаминҷа сумои шумоан. Истгардонам шумо. Ин алҳамдулилло, ин ҳаминҷа сумои шумо омада истем, бародаро, инаҳа. Чӣ мегардониш? Ин ҳам Аббос Султонович 500 рубл, Ҳалимҷон 500 рубл, Файзалӣ 500 рубл, Маҳаммад чи Маҳаммад Ҷалил 300 рубл. Инам хел сумот омада истода инаҳа, бародаро. Общий ҷамъоҷам ина 13 000 шид, алҳамдулилло, бародаро. Я ҳаракат кунем, ҳамин 13 мо 100 кунем ку нур ало нур мешавад. Аллоҳ баракатон тия. Я бисмиллоҳ, ҳаракат кунед. Парвардигор хайртон тия. Я ҳаракат, ина 14 000 ши хиёл мекунем, не? Не, нашид. Хака ҳаракат кунед, дӯстони азиз. Парвардигор як шуморо миллион бигардонад. Карта дар номи модар чи Гулинор Гуландом. Гуландом мебирояд. Ассалому алайкум. Бобоҷон бародар, иншоалло баракат меёбӣ. Худованд хайр тиҳад. Ассалому алайкум. Сум барои чӣ? Барои ин модаре ки дар пешам ховай. Кадме ки дар ҳамин территорияи метрои Люблинои, бародаро, биё аз пеш бибине, илтимос. Як суҳбат кунӣ, як дарди модарро бишнаве, ҳуҷҷатоша бибине. Ин ҳамин ҷои кори ман биё, хоҳиш мекунам, кадме дар инҷа ҳастӣ. Алҳамдулилло. Хоҳиш мекунам, кадме группҳо дорӣ, дар группҳо паҳнш кун, ба хотири Худо. Ҳа? Илтимос. Аллоҳ шукр тия. Саломат бошед. Ина 14 000 шид, бародар. Я бисмиллоҳ дигар мегем. Ҳозир як бор эфир мечаспа, бачаҳо нагрез, ҳамҷа бестем. Бачаҳо, анам хеле амта карташа навиштаам, бигири, аму карташа ки навишти, айтааш номшам бинавис, чи Гулин Гландомо, баъд мисол мегӯем номрша нависти, айтааш Сбербанк ва Гландомшам бинавис, ки ҳами модератор, иншоалло баракат мебинад. Иншоалло саломат бошед, бародаро, я ҳаракат га, бисмиллоҳ. Аллоҳ хайртон тия. Я бисмиллоҳ дига бигӣ. Ин алҳамдулиллаҳ, алҳамдулиллоҳ, 14 600, бачаҳо. Ялав мехонам номотуна. Э, ке эҷа бекор дӯсти ки хеле, эй, як кофем ку. 300 рубл додарҷон, Алишер 200 рубл, Қаҳрамон Қаҳор Авсамад 500 рубл, Аббос Султон иша хонда будам 500 рубл. Бародаро, я бисмиллоҳ бигӯед, ягон каса гӯш накунед, ба хотири Худо. Ҳар чӣ мекунед, ба хотири Худо кунед, на ба хотири ман, на ба хотири модар, ба хотири Худо кунед. 14 700, дӯстон, я бисмиллаҳ бигӯед, я ҳаракат кунед. Бачаҳое ки нав дуромадагӣ, намедонед чӣ гап ҳастай, модар бемор аст. Рӯдаҳош печидагӣ, аз дарун сияҳ шидагӣ. Бояд модарра дар ҳақиқатан ҷарроҳӣ кунем. Ба хотири Худо, як ай даҳай карташа инамҷа нависта истодай. Ки ҳамин номрои телефоншо аввал бинавис, ай ақибаш баъд Гуландом бинавис, баъд айтааш Сбербанк ама як копи равад, ки ҳар замон ҳамин вставить мекунӣ, тамом, зурот намебиёд ҳар замон. Ҳамин модар ҳамиҷа ҷамъ гир карда, ба хотири Худо, ки роиш кунем тарафи Ҳиндустон. Бачаҳо, шумо ёдтон боша, ман 1,5 сол пеш Умеда дар эфир дар як шаб 1 миллиону чанд қадар ҷамъ кардам, гирифтам, худам бурдумаш дар Ҳиндустон, ҷарроҳиш кардем. Аввалш Парвардигор шукр, шифо ёфт. Ҳамон бача ҳозир бо меган Москва кор омада, айсини ҷергатол буд. Умедҷони руда пеш партофтам, бугӯ як дуо тия, модарҷон, як дуо ти, хайр кунагиёро мега. Худованд якшона сад кунад, Парвардигори, ҳеҷ вақт бемор нашаванд, ҳеҷ вақт табибкор нашаванд. Ҳар чизе ки мекунанд, Худои таоло қабулш кунад ва ҳеҷ вақт хоршон накунад. Аввал ба Худовандам сари таъзим мекунам, дуюм ба ҳамаи ҳамун бачаҳое ки раҳми маро мехӯранд, дар пеши ҳамаш сари таъзим фуруд меорам. Худованд умри дарозшон бита, баракатшон бита. Ин дарде ки мара додаи, Худо ҳеҷ каса нишон нада. Ба там, бобоҷон, умри дарозат бита, бачаам, ки ғами мара хӯрдӣ ва мара ёрдам кардеста. Ина, бачам. Парвардигор лаънат кунад ҳаромхӯра ва фиребгара ва таҳматчиёра. Алҳамдулилло, бародаро, як бор дига одамои сумпартофтагия мехонам, тамошо кунед. Аллоҳ хайртонро қабул кунад. Ҳа, ба хотири Аллоҳ шифо бишавад. Толибҷон 1000 рубл, Давлатмурод 1000 рубл, Фирӯз 300 рубл, Хайём 150 рубл, Додарҷон 300 рубл, Алишер Шамсӣ 200 рубл, Қаҳор 500 рубл, Аббос Султонович. Хулосаи таҳша хонда будем. Общий ҷамъу ҷамъ гузари унҷо хони, акаҷон. Ҷамъу ҷамъ, алҳамдулилла, бародаро, 19 000 ҷамъ шуд. Аллоҳ баракатон тия. Як бор дига мехонам, бародаро. Хуб, Саидҷон 500 рубл, хайша хонда будем. Хуб, уна ҷои намоза, акаҷон, уна савзак, он ҷои намоза бигам, тараф бихонаш, ака. Асра мехонем, шом намедунам, шом шида ку. Бибин, бача, о, шом дур омада. Ҳозир бери, ҷоя мехонем, иншоалло. Не, савза будоз, уна калона яққи бош, акаҷон. Хуб, бародаро, як ҳаракат як хоҳиш мекунам. Иншалло, ҷамъ мекунем, бародаро, иншалло, боварӣ дорум, ҷамъ мекунем. 19 700, хайна, 20 000, 80 000 дига, иншалло, ишам ҷамъ мекунем. Оли бачаҳои нав ай кор омадаистен, нав дуромадаистен, оли бисёри одамо дар намозанд. Ягай даҳай. Беширем. Эфирда мешинӣ? Намоза бихун. Ҳамин ваксине ки бача Бачаҳо, як ҳаракат кунед, хоҳиш мекунам. Ягай даҳай, я бисмиллоҳ дига кунӣ. Ҳа, иншааллоҳ, иншааллоҳ, бародари азиз, алҳамдулиллаҳ. О, алҳамдулиллаҳ, уже 20 000 шид. 100 000 шом хотя бы ҷамъ кунем, ки бефара накунем. Баъд бо ҳар бега, агар ами битунем, ҳар рӯза дурусттараш 100 000 ҷамъ кунем, я 500 000 роиш кунем, бирава уже нигаҳаш дор. Ин модар, бигем, рӯдаҳо айдарам писидагӣ, ҷазир шидагиян. Бояд бибуранд рӯдаҳорам, ҷарроҳӣ кунанд, таи 2 миллиону чанд қадар дар корай. Мо ина бисмиллоҳ сар кардем, хай бачаҳои бозорам илтимос кардем ин тарафу тараф. Карта бале ба номи хичай. Картаи хичонай онҷа Глинор мебурад? Глинор мебурад. Я ҳаракат кунед бачаҳо. Илтимос кадмед ки партобте, илтимос ҳамин наворро ба дигарорам бифиристе. Бетараф набесте бачаҳо. Намеша ҳами коди ҳамия вообще бигирӣ, мана ғам натия. Бигӣ ҳами коди ҳамия. Худош. Бале, Гуландом мебурад, бале, бале, Аллоҳ баракатон тия. Аллоҳ хайр тия, саломат бошӣ. Крутой пацан. Ин модар чӣ хеле ки такрор шавам, агар бачаҳои бисёр такрорро шунидан, рӯдаҳош писидагӣ аст. Бигем онкологический. Бояд рӯдаҳоро бибуранд, ҷарроҳӣ кунанд ва се-чор касали дигар, касали қанд. Яъне хеле модар авҳолш бадай дар ҳақиқатан минат нашава. И тарафи Воронеж, Воронеж буд, ҳамон больницаҳо рафтан, аюҷа хай шароитшу безе. Ман гуфтам бихер биё, иншааллоҳ ҳаминҷа ҳаракат мекунем, сум ҷамъ кунем то шуморо ҷарроҳӣ кунем, иншааллоҳ. Ба худо боварӣ дорем, мо сума ҷамъ мекунем. Фаҳмондатон нестам бачаҳое ки нав дуромада. Ҳаминҷа 200-300 нафаре бародаро дар рӯи ҳамин экран дубор бизанед то ҳамин эфир паҳн шавад. Ҳозир мо шомо мехонем, баъди шом бародаро бо дар камтарига дар Инстаграм мегзаронем эфира. Шояд иншааллоҳ азон кунед, бачам нигаҳ накунед. Бидоде ҷои намозаро хушро. Аллоҳу акбар. Ашҳаду ан ла илаҳа иллаллоҳ. Ашҳаду ан ла илаҳа иллаллоҳ. Ашҳаду анна Муҳаммадан расулуллоҳ. Ашҳаду анна Муҳаммадан расулуллоҳ. Ҳайя алас-салоҳ. Ҳайя алас-салоҳ. Ҳайя алал-фалоҳ. Ҳайя алал-фалоҳ. Аллоҳу акбар, Аллоҳу акбар. Ла илаҳа иллаллоҳ. Хуб, Аллоҳ баракатон тия бародари азиз. Бачаҳо, моз иншааллоҳ рост чӣ кари мана? Нашидеш. Бачаҳо, як борга ман мехонам номотона. Гирҷо фото рост кунем. И маҳкам шуда. Чӣ рост кун Сбербанка? Бигӯя. Кодиш чӣ калад? Код. Код. Задиша? Бачаҳое ки гузаронда, алҳамдулиллоҳ, 21 000 уже ҷамъ шид, бачаҳо. Ина. Бидро. الله أكبر. Бачаҳо, ҳозир намоза мехонем. Ҳозир, иншоаллоҳ, бо дарс. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ولو ترى إذ يتوفى الذين كفروا الملائكة يضربون وأدبارهم وذوقوا عذاب الحريق. ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. Грамче. Хуб, бачаҳо, иҷа бахшида, бахшиш, намоз мехонем, бародаро. Халос кардем, алҳамдулилло. Бисмилла. Биё ку, бачаҳо, аку иҷо кари. Телефон кадом буд? Ҳаминай? Хуб. Хуб, бачаҳои азиз, хоҳиш мекунам, беҳтара нависе. Аллоҳ баракатон тия. 22 853 ҷамъ шид. Як ҳаракат гия. Худоро шукр, худоро шукр. Алҳамдулиллоҳ, худоро шукр. Ба он хотир, бачаҳо, бетараф набесте, хоҳиш мекунам, як ҳаракат кунед, илтимос, бачаҳои азиз. Аллоҳ баракатон тия. Қанду чанде? Давай. Чор дона гиртагим. Чанд қанча грамм? Чанд грамм? Ду ручка. Ай, Не грамм сад. 500. Чи? Курбиёи ман чор дона мехӯрдагиам, панҷ дона. Чанд қад гап гирам? Да 100 рубл мегирам. Аллоҳ баракатон тия, бародаро. Раҳмат барои дастгиритон, барои боваритон. Бо шумо худам кунед, дар шумо панҷ панҷ. Акаҷон, шумо ҳиҷома омадед? Пеш. А. Алҳамдулиллоҳ, бачаҳо, як ҳаракат дига кунем. 78 000 дига. Мо ҳамин, иншоалло, 78 000-ро ҷамъ менем, бародаро. Ин модар чӣ мушкиле дора, ака бобоҷон? Ин модар рӯдаҳош писидагиянд. Ин модар, бигем, бояд рӯдаҳош айдарам бибарем. И алҳамдулиллоҳ, бигем, дар Тоҷикистон буд. Мо як 4 моҳ пеш видеош карда будем. Дар байни ҳамин 4 моҳ, 5 моҳ шашсаду чанд ҳазор ҷамъ шудем. Чӣ расходе дошт бечора, ҳама чизе ки больницаҳо даводав кард, расход шид. Бояд 2 миллион, яъне бояд Ҳиндустонш барем. Ростиш, дига омад Ростов, ҷои Нижний Новгород рафт. Нижний Новгород ая модар? Воронеж, Воронеж, Воронеж. Гуфтам ки биё, гуфтем ки биё амҷа, иншоалло, сум ҷамъ мекунем. Бародаро ҳастан, иншоалло, Худованд худаш, иншоалло, ҳозир ҷамъ мегир мекунем, модара ҳаракат мекунем ки Ҳиндустон рӯй кунем. Ина ба розии Парвардигор, бародаро. О, тамом, иншоалло. Ина, бародаро, 22 000 ҷамъ шид. Ҳаракат кунем, ҳамя ҳар шав ақаллан мо 500, 600 ҳазор ҷамъ кунем, ки ба ҳам больницара бирасонемаш, ҳам ҷарроҳиш кунам, бибарам, ки ӯ дарини рӯда ҷазира бошад. Ин модар ҳеч хӯрда наметавона. Баъд ай Тоҷикистон намедонам чӣ хел пул мепартоянд. Ба ҳамон хотир, бародаро, баъд, иншалло, бо ҷамъгир мекунем, видео мекунем. Атак 2,5 миллион дар кора ин модар. Мали, мали, Шераҷун. Ина, бачаҳо, як борга ман ном фамилиятонро мехонам. Аллоҳ баракатон тия. Раҷабали 1000 рубл, Саид чи, Саидилҳом 300 рубл, Парвиз 118 рубл, Абубакр 1000 рубл, Раҳматулло 500 рубл, Суҳроб 200 рубл, Холмаҳмад 200 рубл, Фатҳуллозода 150, Мансур 300, Каримдод 1000, Шерафган 500, Саидҷон 500, Толибҷон 1000, Давлатмурод 1000. Ба хотири Аллоҳ, шифо, модар, саломат бошед. Фирӯз 300, Хайём 150, Додарҷон 300, Алишер 200, Қаҳҳор Авсамад 500. Хулоса, алҳамдулиллоҳ, хел ҷамъу ҷамъ 22 ҳазору чанд қид? 22 800 рубл. Обновить кардистем. Алло баракатон диҳад, бародаро. Як ҳаракат кунед, карта дар рӯи экран часпидагие, бародаро. Чӣ гапа даромадам? Юсуф, бародар, модаре ки дар пеш мудаисудӣ, модар, бигем, аҳволаш бад аст, касал, бемори сахт аст. Бояд мо я Ҳиндустон рӯй кунем. Иншоалло, ма ҳаракат кардастем, ки сум ҷамъ кунем, я рӯй кунем. Ман бовар ҷамъ мекунем, иншоалло. Сбербанк, бале, ба номи Гуландом мебирояд. Номрош 901 280 76 27. Бале, бародаро, бетараф набесе, илтимос, кадмет сум парти, ҳама лайк мекда, паҳн шавад. Аллоҳ баракат мутиҳад. Трамадол модар иҷозат на на бира, ягон обезболить. Биги, биёрш. Коди дара медунӣ? 151 чи ключ 5798, 151 квартира. Саломат бошед, Дилшод Одилов. Салому алейкум, ака, чӣ гапа? Модар бемор аст, аз замин модара сум ҷамъ дорем. Алло мушкилито осон кунад. Қори дар куҷо, куҷо рафта қори? Чӣ мега? Соат чанд? Ҳозир бист, короче, як 2 соат баъдам мешава. Ай ман, ай шумо намедонам, не доим ай шумо дига саи ҳо бугӯ, ҳо биёр, аз зарята ки заря надорад. Хай, бо пага биё, амакҷон. Хуш омадӣ, акаҷон, хуш омадӣ. Аллоҳ шифои комил ти, ака. Бародаро, алҳамдулилла, 23 700. Я ҳаракат кунед, бачаҳо. Чанд сум дар кора ин холада? Ин холада 2 миллион дар коре, бародар азиз, 2 миллион, 2 миллион дар кора. Не, мо ака, иншоалло, оҳиста оҳиста ҳаракат мекунем, ҷамъ кунем, оҳиста оҳиста, иншоалло. Азими иззат. Лаба. Салому алейкум. Алейкум салом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Сози хубӣ, бобоҷон, саломатӣ хуб? Хуб ҳастӣ, тенҷӣ? Бале, салому алейкум, мардум, ба мардумам салому алейкум мекунем. Бародар, оз ман дар ҳаминҷа дидастам, мақсад, ҳамин ҳарчи нависесен тагои комментарияда, мақсад, ман намегӯм, ки душманои бобоҷон исусу дар инҷа нависесен, бобоҷон 50 ба 50, хеле гап задесен. Бачаҳо, ҳозир ҳама каса ҳамин модарра дастгирӣ мекунем. Мара хаёл накунед, ки ман тарафи бобоҷона мегирам. Валлоҳи, қасам мехӯрам, ман бобоҷона ганда мебинам. Ман открыто даруш мегӯм, барои ки худаш медонад, мақсад, худаш медонад. Хайр, лекин модарра данный момент ҳама каса илтимос, илтимоси ҳамаи шумо бародаро илтимос мекунам, ҳама каса модарра дастгирӣ мекунем. Дар инҷа ҳарчи и бобоҷона нагӯем, дар инҷа ягон фоида надорад, ки ҳозир бобоҷона монем, гап занем, лангарира гап занем, ягон фоида надорад. Барои ҳамин ҳама каса ҳамин модарҷона, мақсад, поддержка мекунем. Иншааллоҳ, ай тарафи Парвардигор ба мо ҳам мерасад. Дар амони Худо бошед, ҳама каса. Ҳаминро хостум бугум. Бисёр дар таги комментариҳо ҳарчи навистам. Хоб, Алло баракат. Номи чи, акаҷон? Иззат. Кайзаҷон, Алло баракат, бародари азиз. Раҳмати Худо, ки дӯсти бародари яке мо. Иншоалло, тоҷико байни ҳам душман нестем. Душмани мо ягона дар ислом ин яҳуд аст. Худо хайрат, я раҳмат барои он қадар, мақсад, бадбинии мо, хеле гапзании мо на он қадар мисли яҳуду насоро, но просто дидаиҷа, бобоҷон, ба Худо мебинам, амира ҳама ҳақурат кардеса, ҳақурат кардеса. Просто хостум даром бугум, бародаро, чӣ дар кора ҳозир дар ҳаминҷо модар истодай, ёрдам пурсидеса ҳамин одам. Бо шумо шарм надошта мегӯен, дар уҷа бо бобоҷон 50 ба 50 накунӣ. Ҳа, бача, ӯ қай имонша фурӯхтагия, ки дар ҳамин ҳолат, мақсад, модара сумша, мақсад, исусу кунад? Ин хеле гапа назанем, бародаро. Агар бихоҳӣ, акаҷон, раҳмат бар падар, инамхе шербача қатъи модар яда суханам та гап зан, ягон чи пурсиш бо бифаҳми, ами модар ки аст. Модарҷон, қатъи бача гап зан, гарчанд ихтиёр шербача. Модарҷон, ассалому алайкум. Модарҷон, ассалому алайкум. Алҳамдулилло, модарҷон, мо аз даргоҳи Парвардигор хоҳонем, ки Парвардигор барои шумо шифои комил оҷиз ато фармояд. Ва, модарҷон, иншааллоҳ, аз хотиратон набарорад, ки Паёмбари Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам мефармоянд: يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. Яъне ки он бандаҳое ки, мақсад, дар ғаму андӯҳу як ба ягон сабаб мушкиле ба сарашон мебиёяд, ягон дарду ранҷ мекашанд, иншааллоҳ, мукофоти ё ҷаннат аст. Ин сухани Паёмбари Худо аст. Модарҷон, аз шумо Худованд ба шумо сабри ҷамил тиҳад ва ин дарди кашида истода ва ин бародарои ғариб, мо ҳама каса дуо мекунем дар ҳаққи шумо, иншааллоҳ. Ягон ғам. Худо, бачам, ман ҳаматон, бачам, миннатдорам. Худо умри дуростон бита, бачам. Бобоҷон бачаи хубай, бачам. Ман ӯ дафъа омадам, бачам, 2 моҳ, 3 моҳ дар хонаш мара ранги модараш касалидорӣ кард, бачам. Ман 8 моҳ нон хӯрда наметонистам, бачам. Ман дар хонаи бобоҷон намеқарак намеқа нон хӯрдам, бачам. Ман намаки бобоҷона хӯрдам, бобоҷон мара напартофт. Рафтам дар Тоҷикистон, 50 рӯз дар больница хоб кам, бача. Мара ҳар вақт занг мезанам: «Модарҷон, чӣ хел шидӣ, соз шидӣ, чӣ ёрдамат кунам?» Инсони хубай, бачам. Ай ма як сум нагирифтай, бачам. Хеле гапҳо дурӯғанд. Ҳар кас дар ҳаққи и ҷавонмард, бачам, туҳмат накуна. Ба Худо, ба Худо, бачам, ҳар вақте ки дарду маҷбур мешавам, телефонаш мекунам: «Бобоҷон, бачам, намешава». Охи, трамадолам, бачам, укол мекунанд, нубинам укол мекунанд, аму наркотики. Охи, и дарда, бачам, худам медонам, Худои таоло. Вақте ки приступ мегирам, хай, гуфти худат, бачам, дигар сабр мекунам. Охи, чӣ кор кунам? Худованд ҳифзтон бикунад. Майли, акай бобоҷон. Алло мушкил осон кунад, бародар. Худованд хайр. Дар амони Худо. Хуб, Алло баракатон. Бачаҳои азиз, хоҳиш мекунам, ҳаракат кунед. Алҳамдулилла, 25 000 ҷамъ шид. Алҳамдулилло, бародаро, чӣ хеле ки бародар кадме бидромад. Ба хотири Худо, ба хотири модар ҷамъ кунем. Ҳамиҷа картара нависта истодиян, инами поёнда 901 280 76 27, картаи модара чи Гуландо мебироя. Ина карта, телефонш дар даст мо, инамҷа модар, инҷа сумоту ина ҷамъ шудастен. Абнави читор маяла. Алҳамдулилло, ина мо уже дар муддати, бигем, як соат 20 000 ҷамъ кардем. 5000 дар карташ буд. Хаяк мо 25-та гуфта истодем, ки то чӣ нашава, ҳисоб гум нашава. Ҳаракат кунед, хоҳиш мекунам. Дар ин модар 2 миллион дар кора, аммо модара худам ба худам тарафи Москва буд, ҷо буд, область рафтод. Гуфтам, хе, биё амҷа, барои дигар шароитҳо дигар надоштан. Гуфтам, иншоалло, ҳаракат мекунам, ҳар рӯзам як эфириш кунем. Агар 100 ҳазорӣ, 50 ҳазорӣ, 80 ҳазорӣ ҷамъ кунем, 500, 600 ҳазор ҷамъ кунем, ки ҳамя ба он больницаи ҷарроҳӣ, ки барои рӯдаҳоанд, ки модар даруни рӯдаҳош аз дарун писидагианд. Ёдтон боша, якним сол пеш ман умеда ҳамин хеле видео кардем, баъд эфирш кардем. Дар эфир 1,5 миллион ҷамъ кардем, шавакӣ буд. Дар муддати 2 соат бу 3 соат гирифтам, бурдам, рӯдаҳоша биридан. Алҳамдулиллоҳ, бози шифо. Боз мегӯянд, Москва кор кунем. Ҳамчунин модар ҳамчунин аст. Боз мегӯм, ҳамаш дар дасти Парвардигор. Марг, мурда, зиндагӣ, сумҷамъ, ҳамаш Аллоҳ худаш мекунад, мо сабабгорем. Хоҳиш кунем аз Худо, аз шумо, ки ҳамин сабаб шем, модар шифо биёба, барое ки шароиташ хела бад аст. Ба Худо, манам миннат нашавад, корум хела бисёр не, ки ба хотири ин модар ҳамаи корма партофтам, ҷамъ кардам модара дар бараш, ки ҳамин ягон сумаш ҷамъ кунему модар, мақсад, аз мушкилӣ бирояд. Ба ҳамн хотир медонам, ки ҳама кор дорад, вазъияти дунё ноором аст, хуб нест. Ҳама ба ҳама ҳамин нигаҳ накарда, медуроем ошхонаҳо, кафеҳо медуроем. Ҳозир мо авқота выбор карда мехонем: чӣ мехӯрӣ, якум мехӯрӣ, дуюм мехӯрӣ, ошу шӯрбову шашлику. И ҳаққи ҳалоли шумо, ҳаққи меҳнатунай. Аммо ҳам як рӯзе ки хаяк нахӯрде, як рӯз кам як чизи арзонта мехӯрем ё дар хона ягон чиз мехӯрем. Хоҳиш мекунам, ҳамун сума дар ҳамин картаи модар партои. Аллоҳ шоҳид, картаи худшонай. Ман корхона дорам, шукр, ман иҷа даромади хидмат дорам, зиндагӣ хидмат дорам, аз ягон капека модар дар кор нест. Ба ҳамн хотир, илтимос, партое, ба хотири Аллоҳ, ҳамин модара. Даст ҷамъ мегир кунем иншааллоҳ. Хотя бы ҳамеша 100 000 ҷамъ кунем. Ина мо ҳозир бигем 20 000 ҷамъ кардагем. Як ҳаракат якне, бачаҳо, як ай, 10 ай, 100 ай, ба хотири Алло, чӣ қадаре зурту мера, шарт нест, ки шумо маҷбуре, бачаҳо, партоем. Қай касед, ки агар партофтагӣ дар рӯи экран дубор бизан, то лайк шавад, дигарони одамои нав бидроянд. Гуфтию бародар, касе мана бад мебинад, мебина, и ба ин модар ягон дахолате надорад. Алҳамдулилла, ина 25 600 сум шид. Як ҳаракат кунед. Сбербанк ай, бародаро, бале. Ҳамин модераторое, ки мо дорем ҳамиҷа, шумо тарзи навиштана наметунед, намефаҳмам. Ман садбораҳо гуфта истодам, ки нигаҳ кунед. Аввал ин ҳамин 901 280 76 27 бинависе, равоно карда, бо ай поёнаш бинависе ному фамилияша Гуландом, баъди вай Сбербанк бинависе, ҳама як копировать кунед. Вақте копировать мекунӣ, ҳар замон метунӣ ҳамин вставить кунӣ, монданаш бигирӣ, тез тез дига бироя. Ба ҳамон хотир, бародаро, як ҳаракат кунед. Алло баракатон тия. Шукр кунам ба ин модар, дар касбу кортон баракат ҷон. Саломат бошед, Дилдор Ҳикматов. Хуб, бачаҳо, як ҳаракат кунед, як қалам. Бобои лангари оз ҳамиҷа буд, берун буране, 26 0-у. Алҳамдулилла, бародарони азиз, ман ҳамиҷа шукр нишонтон метиҳем. Ҳамин сумои гузарондагӣ шумо, алҳамдулилло, омадаистай. Ҳамин сумои шумоам, бародаро, ман ҳозир медорам дар всех. Обновить кунем як борга. Ин ҳамҷа номот омадааст: Абдурасул 100 рубл, Саид Аҳмад 500 рубл, Акрамҷон 300, Нуралӣ 300, Абубакр 200, Наимҷон 500, Манзила 500, Моҳина 200, Алишер 200, Раҷабалӣ 1000, Саидҷон 300, Парвиз 100. Хулоса, ки алҳамдулилло, ҷамъу ҷамъ ина, бародаро, 26 600 шид. Аборгена бо медром одамои нав ҳозир партан, ёро бихонем: Исмоил 100, Абдурасул 900, таша хонда будем. Алҳамдулилло, ина, бародаро, ҳамҷа инаш ҷамъу ҷамъ 26 600 шид. Я ҳаракат кунед, ба хотири Аллоҳ. На, на, нав правильно навиштед суди. Аллоҳ баракатон тия. Шукри Парвардигор. Я ҳаракат кунед, бачаҳои ҷун. Бечора доруи дунё дорад қатиш. Ам шӯҳрата номроша медуни, Ромиш дистат банда. Ба капсулагиро нафсатон волейбол шавад. Баъди номер як проблема. Капсулаги айку. Бита. Зайн 94, на шуморам админ мемонам, бародар, ба хотири Худо, ба хотири модар, шуморам инами кора бикунӣ, хуб мешавад. Бачаҳо, бетараф набесте, илтимос. Худованд модараш саломат бошӣ, бародар. Я ҳаракат якнем, ақлан я ҳаракат кард. Аллоҳ баракатон тия. Алҳамдулиллоҳ, 28 000 ҷамъ шид, 28 150 сум. Я ҳаракат якнем. Муҳаммадиқбол, Муҳаммадиқбол Шермамадов 1500, Исмоил 100 рубл. Алҳамдулиллоҳ, омадаиста. Аллоҳ баракатон тия. Касе як мепартой кадме нав дурмаде, бародари азиз, модаре ҳаста пешам бемор, ба ҳамин модара сум ҷамъ дорем. Хуб, дӯстон, бачаҳои азиз, агар шумо розӣ бошед, мо эфира қатъ мекунем. Як бор чанд қа ҷамъ шудай дар Инстаграм, бо камега эфир кунем, бо як қайга оҷа, баъд бо иншоалло бармегардем ба иҷа, барое ки одаму кам шуда истодай, мардум бисёрш бо Инстаграм. Инҳа ҷамъу ҷамъ нам я 30 000 кунем, ақаллан як ҳаракат га кунем, 28 000 шид. Инҳа як ҳаракат га кунем, бачаҳо. Бачаҳо, я бисмилло бигӯед ку. Алло, шукр, саломат бошед. Я ҳаракат кунем, як 2000 гаинам, 1500 га ҷамъ кунем, баъд дар Инстаграм бигзарем. Инстаграм Бобоҷон 88. Я ҳаракат кунем, бачаҳо, алло баракатон тиҳад. Ҳамя 30 000-ш кунем, баъд бо Инстаграм бидроем. Ман Тикток дорум, Тикток ма ростиш эфир медурам, намедурам, мардум кам медуранд. Так мардуми мо бисёрш дар ҳамин Тикток шиштагиай. Мебинӣ, 200 кас, 500 кас шиштаги ҳаминҷа. На 28 400 инаминҷа нумот омада истен, кадме ҳасте? Убайдуллоевна бе умеда. Я ҳаракат кунед. Шӯҳрата занг бизан, ба ман қатиш гап занам. Бачаҳо, як ҳаракат якунед, илтимос. Салом. 1500, як 30 000 шавем, инҷа бироем. Шӯҳратбой, алло, бобоҷону ман, чо кардӣ? Чи, ҳаму тиктокай, миктокай, ҳаму эфир чӣ хел мекунӣ? Медрои ҳамҷа сум ҷамъ кунем ба ҳами як модараи қадамҷа. Ман дар Ютуб 30 000 ҷамъ кардем почти, уже ина 28 900 рубл. Ай дар Тикток будроем, ай Тикток дар Инстаграм ососа ақаллан имшаб 100 000-шо ҷамъ кунем. 2 миллион. Ман ҳаракат тасмим гирифтам, ки ҳар рӯз 100 000-иш ҷамъ кунем, иншоалло. Ох, ма не Тикток медурам, эфир ҳеч ка намедурад дар эф, намефаҳмам. Баъд дар чӣ мешинад? Чӣ хел мекунӣ? Медурам, 300, 500 кас тамошо доранд, ама чия? Не, шуморо немам, дигарро медурӣ. Аммо чӣ хел мекунед баъд амоё? Не, дар қиморбозор шуда, мо дар кун нест, бародар, рӯз типо да бало назанем. Мега кадме навишта, ака, Биголайф дуро, Биголайф че? Биголайф намеша? Кия уже? Давле ки мешина? Биголайф. Э, ман қатишка шиносам. Иншаалло, иншаалло, ман ҷамъ мекунам. Ай. Хуб, бародаро азиз, иншаалло ҳозир Инстаграм медурем, бародар. Ҳозир ман мек хомӯш мекунам. Ҳозир 28 900 шидай. Ҳозир ҳама 30 000 шав, чӣ медурем, бачаҳо, як ҳаракат кунем. Ҳамин 1000 рубл дига, 1000 дига, я бачаҳо, ҳаракат кунем, бисмилло. Қурбон оғоз медурем иша Инстаграм. Аллоҳу акбар. Я ҳаракат га, бачаҳо. Модар, ҳамҷа миёра дуо бути бачаҳои ютубда, бо Инстаграм бирем маганиё. Ҳам тамта гап. Дуошон бути, кадме хайр карду. Худо бутун баракатшон бута, дасти кама набидан, хайршона дастгири қиёматшон кунад. Худои таоло ҳеҷ вақт бемор нашаванд. Хуб, Аллоҳ баракатон диҳад, дӯстони азиз. Алҳамдулилло, 29 100 рубл шид. Ҳозир ҳами 30 рубл, 30 000 ша иҷа мо ҳайрихш мекунем. Алайкум салом ва раҳматуллоҳ. Ҳами як модар аст, ба хотири Худо сума ҷамъ кардаистем, бародаро. 2 миллион. Мо ман тасмим гирифтем, ки иншоалло сумша ҷамъ кунам, ба модарро равон кунам, иншоалло. Я ҳаракат кунед, бачаҳо, я ҳаракат. Ина 800 рубли як барои 30 000 шиданаш. Аллоҳ хайртон диҳад. Ассалому алайкум, ҳоҷиҷон, чӣ гапа? Як модар аст, дар пеши нишастагӣ, касали вазмин аст. Бояд ҳамая сум ҷамъ кунем, иншоалло, барои Ҳиндустон бурдан. Ба врачо мо суҳбат кардагем, иншоалло. Охи, ман Биголайф намефаҳмам. Биголайф чие ва чӣ хел мекунӣ? Боз магарам камак телефонро заряд занам. Баъд Биголайф кай Биголайф? Биголайф шумо мефаҳмед? Баъд уҷа чӣ хел мардум давай ҷамъ мешаванд? Медурам, хеле филм бурдам. Ака Лангаре салом бугӯ, чӣ хел катиш гап занам, як хизмат аз шумо. Юсуф бобои Лангарӣ дар корай, дар ҷои дар савдошай. Бародаро, аз я ҳаракат га, бисмиллоҳ. Мега Биголайф намешавад. Хуб, ҳоз Инстаграм мезанем, а Инстаграм баъд бо Биголайф мезанем, ай Биголайф бо Тикток мезанем. Иншоалло, ҳам то саҳарам ҳаҷара ҳуҷурш мекунем. Кори хайр хуб аст, биё. Дар уҷа тоҷикҳоро мешинанд Биголайф? Ту Биголайф дорӣ? Надорӣ? Ки ҳақорат мекунад? Мо чӣ корш кунем, ӯро ҳақорат мекунанд? Тоҷикан ҳақорат мекунанд. Тоҷик бояд ҳақорат накунӣ. Бачаҳо, аз я бисмиллоҳ, я ҳаракат ки бачаҳо, ҳамин 800 рубл дига, ҳамин 30 000 кунем, инҷа броем барои как обещали. Биголайф барои шармандаҳо. Ина мега Биголайф барои шармандаҳо. Намедурем, ина Биголайфш намекунем. Сбербанк. Аллоҳ баракат я зайн 94. Ака, бояд блогеро блогеромон боша, бугӯ ку я дастгирӣ кунанд, одамо бисёр шаванд. Эй бачаам, ака. Як замоне ки Худо ҳамин худат намонӣ. Аллоҳ хайртон диҳад, бачаҳо, я ҳаракат кунӣ, хоҳиш мекунӣ, я бисмилла бигӣ ҳамҷа. Просто бачаҳои беҳуда пул расход мекунанд, нарешона нишонта бинушон. Я ҳаракат кунед, бачаҳои азиз, 500, 20 рублай, 100 рублай, 10 рублай, я ҳаракат кунем, карта нависестем, бародарам та. Бачаҳо, Инстаграм дурмадан будуре. Инстаграм мумкин я 10 минут баъд дурум, барои ки телефонаш қак заряд бизанам, ки телефону 20% дигаш монда. Ҳозирам я беақлш бисёр, ака, аҳамият наде. Э, не, Аллоҳ баракатшон сия. Худо ҳидоятшон кунад. Ҳам 29 омада истода, 29 200. Я ҳаракат га, бачаҳо. Акай Бобоҷон, салом, ай ҷиргато. Алайкум салом, ҳоҷиҷон, бидро Инстаграм. Ҳозир иншаалло, чӣ гапай, бародарои, ҳамиҷа нав дуромада истем, як модари касала дар пешмон, касали вазмин, ҳамин модара сум ҷамъ кардаистем. Хуб. Салом, ака, хуб ҳастӣ, тинҷӣ? Кори хубан? Тиёр кардӣ тарбуз, харбуза? Чӣ монда? Тарбуз тиёр шид? Ду дунайга. Харбузаро фурӯш кин, ҳамаша мехӯрӣ. Се вақт агашин харбуза хӯрдем. Бачаҳоам, як ҳаракат дига кунед. Як рубли биёй партоем, ам 30 000 мешавад. Як рубли, як рубл, 5 рубл, 3 рубл. Як ҳаракат кунам, бачаҳои партагӣ, бо ҳами ситораи ютуб, як рубли дига партое. Ҳамин зай 94 инстаграми мо ба атарак баъд бидорен, инҷа активно. Бародар, чӣ мекунӣ шумо? Хизмат кардеси, Алло баракат тия. Ку, бачаҳо, як ҳаракат кунед. Бача, чӣ хешид, хешидан, 29 000 мо наметунам дурмада. الله أكبر كبير وأستغفر الله كثيرا، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Бачаҳо, нигоҳ кунед, 29 253 рубла. Як ҳаракат дига кунем, як бисмиллоҳ бигӯям, я сад агака. Бобоҷон, ҳамун сари кал соз буд. Чун як кас мегӯяд, муҳдорит хуба, яташ мегӯяд, калат хуба. Ин мардум ҳама вақт мегӯянд, аҳамият наметим ишкала. Алҳамдулилла, ҳамаш. Инстаграм доштам, хеле шуд, омадам каналаш. Шуморо чӣ дар инстаграми ман Бобоҷон 1988. Инстаграм дори шумо, Бобоҷон? Инстаграм дорӣ, надорӣ? Ин дорӣ ку? Ина инстаграм ки? Ҳозир ман нишон метиҳем, чӣ хеле инстаграм. Ман скриншот кунед. Ин ҳамин инстаграми мане, бачаҳо, ин ҳамин инстаграми мане, бибини. Оз бе гардуну. Ин ҳамин инстаграми мане, бачаҳо, скриншотш кунед, баъд бидуред. Эфира дар ҳамҷа мегзаронем. Ҳа, 183 000 подписчик дорам. Бобоҷон ҳазору нӯҳсаду чанде ҳаштоду ҳашт. Не, видеоҳо, видеоҳои дар уҷа бисёранд. Ина, ина, бачаҳо. Хуб, дӯстон азиз, ассалому алайкум. Мошин ча арзон мегуфте? Ина. اون زنی که هر شب به بهانه خوردن شام باهاش بیرون میرفتی کی بود؟ ها؟ بمیرم هم از دستت خلاص نمیشم. Neyse. Ин ҳами ахелат ку, ҳами ахелат блогеро айҳӯй мекунӣ, шохотон думи зуд мехелӣ ку, болои экран да айҳӯй мекунӣ. A few moments later. Бародарои азиз, як видео кардам, блогерора гуфтам, ки ман аз надонам, манам иноам фирсатал кардам, ки тоба кардам, дигар вообще намекунам блогерора чӣ нам. Дӯстони азиз, салому алайкум. Кор бо Инҷа Фаластина ёрдам кардем. Диди, байрақи Тоҷикистон қатъи. Не, байрақи Тоҷикистон дар пуштош. Хуб, бачаҳои азиз, Трамадола наметану бина вообще. Ия, парол хеле шид. Трамадол чо карай? Намедунам, намедунам, охи модари чӣ хеле дар иҷа. Хуб, бачаҳо, ҳозир чанд сум шид? 30 000 шида боша, нашида боша, як ҳаракат дига кунед. Алло хайртон тия. Дору мекунанд, чени курни бача. Таблетку. Саломат бошед, Насим Идрисов, Алло баракатон тия. Бародари азиз, 29 600, 29 600 охирун сумма партофтагӣ аст. Раҷабалӣ Миралиевич, ин 400 рубл. Я ҳаракат кунед, 29 000 ҳам я 30 000-ш кунем ақаллан, эй дӯстои худо. Я 30 000-ш кунем, ина. Я 30 000-ш кунем, эфира қатъ кунем, баъд дар Инстаграм бидорем. Я бисмилло, ҳаракат кунед, бачаҳо. Инаҳа. Я ҳаракат кунед, я рубли дига, ай 10 рубли дига, ай бачаҳо, я 30 000 кунем, баъд Инстаграм бо бидорем. Я бисмиллоҳ, я ҳаракат якем, бачаҳо, тамом. Мо бояд 30 000 кунем, иншоалло. Омия. Ягон кас ҳасте, бачаҳо, я ҳаракат якунам? Ҳеч хела, бачаҳо, я рубли кам, бачаҳо кам даст я рубли га парто, иншоалло 30 000 мешава, эй. Ҳозир инака Саид ман. Аллоҳ меҳрубон шифои комил фармояд, бародар бобоҷон, Худованд аз шумо розӣ бошад. Саломат бошед, Раҷабалӣ. Хуб, Аллоҳ баракатон диҳад, дӯстони азиз. Алҳамдулиллаҳ. Як бисмилла, я ҳаракат, я тамом. Ба ҳамин шоҳидӣ сразу. Ҳамин шоҳиди шумо масиҳ кунем. Я ҳаракат кунем. Бачаҳо, я ҳаракат ка. Чои ҷӯш кунед ба. Алҳамдулилло, бародаро, ина 30 600 кадми сум партоф. Аллоҳ баракатш диҳад. Ина кадми Тинькофф партофта 600 рубл. Алҳамдулиллаҳ. Бачаҳо, эфира қатъ мекунем, як 10 минут ман телефона заряд мезанам, ки заряд надора. Аллоҳ баракат як кадми сум хайр карда, ина партофтан шукр. Иншалло, чӣ медроем? Баъд Инстаграм. Аллоҳ баракатон диҳад. Аллоҳ баракатон диҳад, ина бародаро. Ай Раҷабалӣ Миралиевич 600 рубл, Муҳаммадиқболи Шармуҳаммадович 400 рубл. Раҷабалӣ, Аллоҳ баракатон диҳад. Як шуморо Парвардигор миллион гардон, 30 600 сум шид. Ҳозира бори мо дар ин ҳолат халос ба анҷом расид. Бозам такрор мекунам, Аллоҳ як шуморо миллион гардона, хайри кардагишро Парвардигор ба даргоҳаш қабул кунад. Хуб, ина бо кадми 350 рубл партоф, ҳоз бе нуму фамилияш бурояд, баъд иншоалло ина 31 000 шидиде, бародаро. Бо мо айҷа қатъ кунем. Ям нуму фамилия ҳамин 350 рубларо бурояд, мехоҳам. Аввал сумаш мебурояд, баъд нуму фамилияш. Нуму фамилияшро мехоҳем, қатъ мекунем. Ана бурмад. Саидумар Искандарович. Аллоҳ хайрат диҳад. 31 003 рубл. Аллоҳ баракатон диҳад. Мо эфира қатъ мекунем, дӯстон. 10 минут баъд нигаҳ кунед, плюс минус ина. Ҳозир 22:07 ба вақти Москва, 08. 22:20 иншалло дар чӣ медроем? 22:30 плюс минус кунем. 20 минут баъд шикунем, заряди соз бигирад дар Инстаграми Бобоҷон 88. Аллоҳ нигаҳбон. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Аз бораи Худо ҳамата дӯст медорам. Раҳмати Худо, ки меҳнат карде, истоде, гӯш карде, ягон кадмета салом та алайк нагуфтам, алайкту салом кадмета ҷавоб нагуфтем, ба хотири Худо бахшед. Худо хайртон тия. Хуб, ассалому алайкум.